ассалому алейкум мардуми шариф тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. ман аз тамоми мардуми форсзабон ҳамчун аз мардуми давлатии исломии Эрон узр мепурсам, ки дар байни мо форсзабонон ҳастанд шахсоне ки тарафдории Америкову Израилро мекунанд. ба ном мухолиф, ба ном олимони дини ислом ва ба ном танфурӯшои журналистҳо. якум, наслкушӣ дар Ғаза. дуюм, ҳамлаи террористии Америкаву Израил ба хоки муқаддаси давлати исломии Эрон. ҳамзабонам, ҳамхунам. мардуми форсзабон, бишносем душманони форсзабонро. Муҳаммад Иқболи Касиф, ки ғуломи афғоно буд аз соли 1992 то солҳои 1996, 4 сол ғуломи 8 қумандон буд. давлати ҳозиринаи ҷумҳурии Тоҷикистон Касиф Иқболро озод кард, ба ватан баргардонд. ин Касиф Иқбол нафаҳмид аҳвози ғуломи тайпҳои политикои Европа аст. дуюм, Муҳиддини Кабирӣ, хоини миллату дини ислом, ҳамкорӣ бо ФБР гурӯҳҳои террористӣ ҳамкорӣ дорад. сеюм, гурӯҳи бисёри экстремистҳо дасти ростшо аз дасти чап фарқ намекунанд. ҳамватанони азиз, хизмат дар падар модари худ кардаги нестанд. то агар ҳамин хел миллатфурӯшову динфурӯшо агар бошанд, мо мардуми форс як қадам пешрафта наметавонем. вақте ки ман қатъи касифо пишти парда гап мезанам, мегӯям ки чаро барои Ғаза гап намезанем? геноцид аст дар Ғаза? мега Исоқ Фаюб, мо гуфтан наметавонем, мо бояд иҷозат бипурсем. ман савол метиҳам, шумо аз ки иҷозат мепурсем? шумо дод задесем ки дар Европа демократия озодӣ аст. мо гуфта наметавонем. агар мо гап занем, моро Тоҷикистон роҳӣ мекунад. мардуми форсзабон, имрӯз рӯзе аст ки мо бояд дӯстро аз душман фарқ кунем. иншоаллоҳ Касифи Израил шикаст мехӯрад. мардуми форсзабон, эҳтиромона хоҳиштон мекунам, фикр кунед. Ғаза ба ном мухолиф, ба ном олимони дини ислом, ёки ба ном кардашиёи журналистҳо хап ҳастанд. имрӯз Эрон ягонташ гап намезанад. агар имон дошта бошем, аз ҳамаи шумо ман эҳтиромона хоҳиш мекунам, мардуми форсзабон, фикр кунем ва душманотонро бишносед. як ҷон ташаккур, ҳамватанони азиз.